Соли 2024 сар шид ва якум клиентҳои ҷояко омадан дута телефон гирифтан. Якаш Redmi A2 Plus свети сиёсе ба 64 гаш ва дим телефонмон бошад. Чӣ телефон аст? Ҳуикинон пакета тага. Ҳуикинон пакета. Ма пакетча мекунам. Хайф аки пакети аймо будора ки ай тага жуҷуда ба ин хотир иҷоза презент накор. Redmi 12 4/128 гаш. Дизайнш ба iPhone монанд. Ва ози бошад телефон. Биё ку тага аки бисмиллоҳ кунем ки як подаркотона бигем ки чӣ меброяд? Бисмиллоҳ ку тага ку. Ин дринида подаркомон рафтеса волям иншаллоҳ. Бисмиллоҳир. Дрем даё. Ин яча гирифт. Кани мебинем ки чӣ меброяд? Бисмиллоҳ. Кани як тага тазиё. Бу кафонуш? Буҷиқ мекафон. Опа. Чанд ҳазор мач? 20,000. Вообще ку. Соати механики соато ин тага мон бурам аз соати механики. Ина тага аминҷа любой намуд соат бибр ки ман тавсия метам лекин ин соатро барои ки ин ё мисол 700 рубл, ин 1200 рублиан. Яъни ё вибр ки нағз. Биё ку тага ахират ки бор дига клиентан биё ку иҷа биё. Ина повербанки 20000 мача. Яъни повербанк. Ин телефон повербанки 20000 мача ҳамора бите поставкара полни. Нози поставкара мегирем. Ин рӯз торговый центр Динамора администратор фреб кард. Гуфт ки кор мекунад ки ин рӯз бо кор накарда. Чанд қаш дад ки тага? 1 соат иждат кардем. Не ханшо киро 1 соат иждат карданш на? Гавне сена повербанки 20000 мача тага подарка хад соат ади. Нагир амиша гирифтин сиёша. Сиёшам хушрӯй, серишам хушрӯй на нигоҳ ку. Просто агар либоси ранга баранг бисёр бошин, ин свет хушрӯ мегад. Хӯб бачаҳо хутон бо нависин ку, кадом сӯ неки мада иш мақулай хабин. Сиё боша сиё тага қабулай. Рӯзои нағз истифодаш барои тага. Гап нест раҳмат кам барои омадагитон. Ин соат дига тага барои худат, барои омадагӣ. Просто поддержка кардан омадагӣ хатир раҳмат кам брат. Гап нест. Саломат бошед, ако, ҳазор омад худо. Барои омадагитон миннат ҳурмат карда омадем ако. Ҳазор омад. Чой касе буд мон хунук шуда. Ман не гуфтам касе мебиёд биё чой пӯ тайёра. Гап нест. Хоб бачаҳо иншаллоҳ бо ҳамин рӯзи 2 январ сар кардагӣ полни график кормон чӣ мешава ранги ҳама рӯза аз соати 10 саҳар до соати 10 бегар ҳар рӯз кор дем. Бо ҳамо алло бо ҳамон кор. Барои кор бачаҳо то дидор.